Як мисраҳои бисёр зебои Шамсуддини Табрезӣ дар зеҳнам омад. Ман барои шумо мехонам ва аз Худо хоҳоним ҳастам, ки Худованд пайрави он чиро, ки мешунавем, Аллоҳ барои мо ато фармояд. Пеши арбоби хирад мояи имон адаб аст. Пеши арбоби хирад мояи имон адаб аст, лоҷарам пешаи мардони сухандон адаб аст. Беадабро ба самовоти бақо манзил нест, дар самовоти бақо манзили мардон адаб аст. Одамизода агар беадаб аст, одам нест. Фарқ дар ҷинси бани одаму ҳайвон адаб аст. Кардам аз ақл суоле, ки бигӯ, имон чист? Ақл бар гӯши дилам гуфт, ки имон адаб аст. Дида бикшой, бубин ҷумла каломуллоҳро, оят оят ҳамагӣ маънеи Қуръон адаб аст. Гар ту хоҳӣ, ки қадам бар сари иблис ниҳӣ, дида бикшой, бубин, қотили шайтон адаб аст. Як ду се рӯз, ки дар хонаи тан меҳмонӣ, бо адаб бош, ки хосияти меҳмон адаб аст. Рав, писар, панди падар гӯш бикун ҳар шабу рӯз, давлату сарвату тоҷи сари мардон адаб аст. Шамси Табрезӣ, бикун зикри Худои малакут, нағмапардозии ин мурғи хушилҳон адаб аст. Бародарони азиз ва гиромӣ, Аллоҳ кунад, ки чӣ гунае ки пайғамбари нозанина дар Қуръон «ва иннака лаъала хулуқин азим» Аллоҳи меҳрубон васфш кард, ки эй Муҳаммад, чӣ басо одоби зебое дорӣ. Чӣ қадар паямбармон, бародарони азиз, одоби зебо. Гили хушбӯй дар ҳаммом рӯзе расид аз дасти маҳбубе ба дастам. Бадӯ гуфтам, ки мушкӣ ё абирӣ, ки аз бӯи диловези ту мастам? Бигуфто: ман гили ночиз будам, валекин муддате бо гул нишастам. Ҷамоли ҳамнишин дар ман асар кард, вагарна ман ҳамон хокам, ки ҳастам. Худо раҳмат кунад ҳазрати Саъдиро, ки мефармояд, ки як тамсиле ҳаст, ки дар ҳаммом рӯзе дар дасти ман як гиле афтод. Гил гуфта лойро мегӯянд. Як каме лой дар дасти ман афтод, ки бениҳоят, яъне мисли мушку абир буд. Мушк он чизе, ки мо шумо аз хушбӯиҳо истифода мекунем, ё ки бигем ба тариқи фарҳангиш, аз нофи оҳу мушк ба замин мерезад. Абиршам яке аз хушбӯиҳое, ки хушк аст, ки ӯро дар бадан мемоланд. Яъне ҳарду инҳо чизҳои хушбӯ ҳастанд. Ҳазрат мегӯяд, як лое дар дасти ман афтод, як лои муқаррарӣ буд, як хоки муқаррарӣ буд, лекин бениҳоят, бениҳояти бениҳоят бӯи хуб дошт. Бадӯ гуфтам, ки мушки ё абирӣ, ки аз бӯи диловези ту мастам? Ту мушк ҳастӣ ё абир ҳастӣ? Балои ҳеҷ монандӣ, ба хок ҳеҷ монандӣ надорӣ. Бигуфто: ман гили ночиз будам. Эй Саъдӣ, гуфт, огоҳ бош, ки ман на мушк ҳастам, на абир ҳастам, балки ман як хоки муқаррарӣ ҳастам, як лои оддӣ ҳастам, валекин муддате бо гул нишастам. Ин бӯи хуше ки аз ман мебинӣ, ҳазрат гуфтанд, сабаби она дорад ки ин бӯи хуше ки ман дорам дар замонҳои пеш барои тайёр кардани гулоб, яъне барои тайёр кардани атр, дар як дег сарпӯшае мегузоштанд ва атрофи ҳамон сарпӯшаро ба лойҳо маҳкам мекарданд, бо лой маҳкам мекарданд то ки ҳавли ӯ берун нашавад. Ин лое ки дар дасти Саъдӣ зад, ин ҳамон пӯшон, ҳамон мепӯшондагӣ атрофи сарпӯшаи ҳамон гулоб буд. Гӯ ман лои муқаррарӣ будам, лекин муддате бо гул нишастам, ҷамоли ҳамнишин дар ман асар кард, вагарна ман ҳамон хокам ки ҳастам. Ман ҳамон таъсири хушбӯии ҳамон дег дар вуҷуди ман расид ва ин хушбӯиро ман аз ҳамон ҷо ҳосил кардам, ва ило ман як хоки муқаррарӣ ҳастам. Мақсади ҳазрати Саъдӣ чӣ ҳаст? Мақсадаш ҳадиси пайғамбари худост. Пайғамбари худо мегӯяд: مثل جلیس صالح كمثل العطار إن لم يعطيك من عطر أصابك من ريح. پیغمبر گفتند همنشین با آدمی نیک، با آدمی خوب، با عالم، همنشین در صحبت امر معروف و نهی از منکر مثل دکان عطر فروش است. این لم یعطیک من عطر اصابک من ریح. اگر چنده که دکان فروش عطر به تو عطا هم که نکند، از بوی خوش او تو استفاده میکنی. اگر چنده که شما علم داملا را گرفته هم که نتانین، لکن از صحبت او بهره میبرین، از صحبت او شما فایده میکنید. از این خاطر چی میگوید مولوی؟ از این گویم به نیکان زود آمیز. مادامی فهمیدی که همنشینی با آدمی خوب، همنشین در مجلسی نیک اینقدر جزای نیک داشته باشد، از این گویم به نیکان زود آمیز، اگر پا داری از بد دور بگریز. اگر نصیحت مولوی را گوش کنید، میگوید مادامی که اگر این صحبت ها را که شما درک کرده باشین، از نزد علما دور نروین، در دایره اونها جمع شوین، اگر پا داری از بد دور بگریز. لیکن اگر خدا به تو پای دوان داده باشد، پای درست داده باشد، اگر مجلسی آدمهای ناخوب و پلید و بدکردار و بدگفتار و بد اصل را وقتی که دیدین، شما باید ترک کنین. گفتند زی صحبی نیک و بد پیداست تأثیر، زی نیکان شهد نوش از بد مخور تیر. زیرا میگوید که صحبت تأثیر دارد، صحبت عالم به خودش تأثیر دارد، صحبت فاسق به خودش تأثیر دارد. زی صحبی نیک و بد پیداست تأثیر، زی نیکان شهد نوش از بد مخور تیر. کی زخمی تیری بد آرد هلاکی، بگردان از خبیثان رو به پاکی. زگردی دامنی پاکان شوی پاک، دکانی صابونت اینجا مجو زاک. حضرت میگوید این مجلس، این مسجد، این مجلس امر معروف، این ماهیت صابون را دارد. صابون چگونه ای که چرکی بدن تازه میکند، این امر معروف و این نهی منکر گناههای شما را میشود و نابود میکند، شسته نابود میکند. حضرت سفیان ثوری چی میگوید؟ میگوید النظر الى وجه الاحمق خطیئة مکتوبة. حضرت گفتند من به شما مثل پیغمبر خدا نصیحت میکنم که Ҳеҷгоҳ ба одамҳои аҳмақ ёру рафиқ нашавед. Ҳеҷгоҳ ба одаме ки дузд бошад, дурӯғгӯ бошад, зинокор бошад, бенамоз бошад, аз Худои худ мункир бошад, бо инҳо восил нашавед, бо инҳо. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.